дар конфронси ҷанъбастӣ оиди фаъолияти дипломатияи русия дар соли дуҳазору 7бдаҳ ки санаи понзда январ баргузор гардид раиси умури хориҷии федератсияи русия сергей лавров иброз намуд ки бо сабаби ҳамкориҳои кишварони осиёи миёна бо илимтио дар чорчӯбаи формати се ҷмъи русия безобита мебошад мы естественно абсолютно не имеем ничего против того чтобы наши центрально азиатские соседи союзники мо мухолифи он нестем ки ҳамсоякишварони осиёи миёна бо кишварони хориҷа ҳамкориҳои ҳамаҷониба дошта бошанд гуфт вазир ҷавобан ба суоли тас аз рӯи он ки муносибатҳои зерин ба масъулиятдори байни ҳамаи мо эҳтиромона бошад вале мо воқиф гаштем ки иёлоти муттаҳидаи амрико мехоҳад аз формати мазкур сӯистифода барад ва идеяҳое ки ба собиқ маъмурияти қасри сафед алоқадор буд бо номи лоиҳаи осиёи миёнаи бузург истифода мебарад эътимод дорам агар чунин бошад ва агар ҳамкорони амрикоии мо чунин мақсадашонро дар вохӯрӣ бо дӯстонамон аз осиёи миёна пеш бубаранд шоҳиди зараровар будани чунин муносибатҳо мегарданд зеро муносибатҳои зери на барои пешравии иқтисод балки барои манфиатҳои геополитикӣ мебошад иброз намуд раиси умури хориҷии русия ёдрас мекунем ки ҳамкориҳои формати сеп ҷмъи я ки кишварҳои осиёи миёна ва афғонистон дар он шомиланд аз тарафи иёлоти мутаидаи амико таҳти чорчӯбаи лоиҳаи геополитикии амрикоӣ оиди демократикунонии минтақа яъне осиёи миёнаи бузург таъсис дода шудааст нақшаи мазкур барои заиф гардонидани кишварони собиқ иттиҳоди шӯравӣ аз нуфузи геополитикии рус ва шомил кардани онҳо ба минтақаи ягона бо афғонистон мебошад тӯли солҳои дароз амрико бонк зада меояд ки гӯё ӯ дар минтақа ҳузур дорад вале дар асл нуфузи ӯ хеле заиф буд пас аз соли 2у0 иёло ми ао ҳузури худро дар минтақа дар чорчӯбаи ҳамкорӣ алайҳи терроризм пурзӯр гардонид инчунин хитой низ вазифаи миаоро дар кори зерин бо манфаатҳои маҳз иқтисодиаш дар минтақа сабук гардонид бале безобита будани русия аён аст зеро ҳамкорӣ бо русия барои кишварҳои осиёи миёна аз манфаат холист русия кайҳо инҷониб кишварҳои минтақаи зеринро ба бозори худ табдил дода маҳсулоти рақобатнопазири худро гузаронида ба манбаи захираҳо ва қувваи кории арзон табдил додааст ҳамин тавр ҳамкорӣ бо кишварҳои осиёи миёна маҳз ба фоидаи якҷониб яъне ба фоидаи русия мебошад таҳлилгарон қайд мекунанд ки муноқишаҳои сиёсии ду давлати абарқудрат иёло мадаиао ва русия чӣ натиҷае надиҳад ба манфиати мардумони кишварҳои осиёи миёна нахоҳад буд зеро давлатҳои миао ва русия дар мубориза алайҳи ислом ва мусулмонон ҳамчун давлатҳои пешсаф иштирок меварзанд ва кафолати режимҳои диктатории ҳукмравоӣ дар минтақаҳои зерин ба ҳисоб мераванд